шумо медонистем ки моҳро аз замин пушташро дидан намешавад ва мо фақат пешашро мебинем аз замин тамом. худи моҳ ҳамсафари замин буда масофааш аз замин 384 000 километр мебошад ва тибқи ҳисоботҳои илмӣ ҳар сол 3-4 сантиметр моҳ аз замин дур шуда истодааст. аз сабаби набудани атмосфера шаб дар моҳ як бора фаро мерасад, бегоҳӣ нест. ва ба ғайр аз атмосфера қувваи ҷозибаи моҳ 6 маротиба аз замин камтар аст. баъд аз рӯи таъсири моҳ обиҳои уқёнусу баҳрҳо пасту баланд мешавад, яъне мадду ҷаз. то худи ҳозира як хеле одамо фикр мекунад ки моҳ равшанӣ мекунад, вале не. моҳ худаш рӯшноӣ надорад, балки рӯшноии офтобро инъикос мекунад. ва 1400 сол пеш моҳ дупора шудагӣ буд. дар бораи рӯшноию дупорагии моҳ аз китоби Қуръони Карим ва ҳадисҳо дарёфт карда метавонед. баъд яке дар оянда сумдори вазбин шидӣ бугӯй ки моҳа бихарам ту наметонӣ. барое ки моҳ ҳамчун территорияи байналмилалӣ ҳисоб кардагиянд ва қатъиян таҷрибаҳои ҳарбӣ гузаронида намешавад.